расулзода бо муовини сарвазири ҷумҳурии қазоқистон Роман Скляр мулоқот намуд. ҷонибҳо аснои мулоқот масъалаҳои муҳими дуҷонибаву бисёрҷонибаро мавриди баррасӣ қарор доданд. Мавриди зикр аст ки новобаста аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ҳаҷми гардиши молу маҳсулот байни Тоҷикистону Қазоқистон дар соли 2020 $909.8 миллион америкоиро ташкил намуд. аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Қазоқистон дар ҳаҷми $152.2 миллион ва аз ҷумҳурии Қазоқистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаҷми $757.5 миллион молу маҳсулот содирот карда шудааст. зикр гардид ки новобаста аз натиҷаҳои ба даст омада то ҳол имкониятҳо байни ду кишвари дӯст ба пуррагӣ истифода нашудаанд. ҷонибҳо зимни мулоқот иброз доштанд ки ҳамгироӣ байни Тоҷикистону Қазоқистон дар заминаи сиёсати муваффақонаи сарони ҳарду давлат тақвият ёфта, минбаъд низ имкониятҳо мақсаднок истифода бурда хоҳанд шуд. ҳамоиши навбатӣ бо баррасии муҳимтарин мавзӯъ ва масъалаҳои рушди муносиботи дуҷониба сурат гирифт ки дар ҷараёни он муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатали Саид ва муовини сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Скляр Роман Василович аз ҷумла намояндагони вазорату идораҳо, субъектҳои хоҷагидори ҷумҳурии Тоҷикистону Қазоқистон иштирок намуданд. заминаи муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон дар асоси сиёсати пешгирифтаи сарони ду давлати бо ҳам дӯст асос ёфта солтосол марҳилаи нави рушдро касб мекунад. дар артӣ ҷаласа масъалаҳои муҳими ҳамкориҳои дуҷониба аз ҷумла дар соҳаҳои иқтисод ва савдо, сармоягузорӣ, саноат, нақлиёт, маориф ва илм, кишоварзӣ, муҳоҷират, энергетика ва захираҳои об, тандурустӣ, фарҳанг, варзиш ва сайёҳӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. зимни ҷаласаи комиссия аз ҷониби ҳамраисон ба мақомоти давлатӣ ва субъектҳои хоҷагидории ду давлат барои тақвияти ҳамкориҳои мутақобилан судманд ва муҳайё намудани шароити мусоид барои афзоиши гардиши савдои дуҷониба дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. ҷалби сармоя, бунёди корхонаҳои муштараки саноатӣ, истифодаи имкониятҳои мавҷуда ба нафъи ду кишвар, афзоиши гардиши савдои хориҷӣ ва ғайра дар кори ҷаласа аз масъалаҳои муҳим буд. дар шароити кунунӣ нишондиҳандаҳои гардиши савдои молу маҳсулот миёни ду кишвар дар соли 2020 $909.8 миллион ро ташкил дод. дар рафти мулоқот ҷонибҳо бо баррасии масъалаи таҳкими ҳамкориҳо дар самти ҷалби сармоягузориҳои мутақобила, ташкили корхонаҳои муштарак ва дар ин замина тақвияти ҳамкориҳои судманд барои татбиқи лоиҳаҳои наву муштараки иқтисодӣ сармоягузорӣ ба мувофиқа расиданд. ёдовар мешавем ки дар чаҳорчӯбаи кори ҷаласаи мазкур санаи 15 март ҷаласаи сеюми гурӯҳи корӣ оид ба баланд бардоштани гардиши савдои байни Қазоқистону Тоҷикистон ва 16 март форуми сармоягузории Тоҷикистону Қазоқистон ташкил гардиданд. дар фарҷоми кори ҷаласаи комиссияи мазкур протоколи ҷаласаи 16 комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Қазоқистон оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ ба имзо расид. ҳамзамон байни вазорату идораҳо санади нави ҳамкорӣ аз ҷумла созишнома байни Бонки Авроосиё, ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик ва ҷамъияти саҳомии Казахэкспорт ба имзо расид ки дар оянда ҷиҳати тақвият ва густариши муносибатҳои Тоҷикистону Қазоқистон заминаҳои меъёриву ҳуқуқиро фароҳам меоранд.